салом дӯстони азизу гироми қадр. имрӯз баҳри шумо ҳикояе ки номаш дуздӣ аст мехонам. дузде вориди боғе мешавад, болои дарахти сермевае мебарояд, аммо дасташ ба меваҳои беҳтарин намерасад. навдаҳои дарахтро меларзонад то ин ки меваҳо биафтанд. соҳиби боғ бошад аз дур мебинад ки навдаҳои дарахт ҳаракат доранд. назди дарахт меравад ва тарафи дузд мегӯяд: эй нодон, ту кӣ ҳастӣ ва чӣ кор карда истодаӣ? аз худо наметарсӣ? ҳамаи меваҳоро ба замин афтондӣ, меваҳои боғро ифлос кардӣ. дӯст худро чун соҳиби мол тасаввур карда чунин мегӯяд: эй одам, чӣ ин қадар доду фиғон мекунӣ? бандаи Аллоҳ аз боғи Аллоҳ мева бихӯрад, ин гуноҳ аст магар? соҳиби боғ дар ҷавоб мегӯяд: аз дарахт фаро, суҳбат бикунем. дӯст аз дарахт мефарояд ва соҳиби боғ дасту пои дуздро мебандад. хизматгорашро ҷех мезанад ва мегӯяд: ин чӯбро гиру, ахмақро бизан. хизматгор мезанаду дӯст доду фиғон мебардорад ва мегӯяд: хоҳиш мекунам назанед, аз Аллоҳ битарсед. соҳиби боғ бошад: чаро доду фиғон мебардорӣ? чӯб аз Аллоҳ, зананда ҳам бандаи Аллоҳ аст ва яке аз амрои Аллоҳро ба ҷо меорад, пас гуноҳи ин чист? инсон барои эҳтиёҷ ва гурусна буданаш дуздӣ намекунад, балки барои дӯст буданаш дуздӣ мекунад. ягон шароит сабаби амали бад карданӣ намешавад ва чун узр эътироф намегардад. барои раҳоӣ ёфтан аз шароити бад роҳи ҳалолро бояд ҷуст. аллоҳ таоло дар сураи Мумтаҳина ояти 12 фармудааст: эй пайғомбар, агар занони муъмин назди ту омаданд то аҳду паймон кунанд ба ин шарт ки ҳеҷ касро бо худо шарик накунанд ва дуздӣ накунанд ва зино накунанд ва фарзандони худро накушанд ва фарзандеро ки аз они шавҳарашон нест ба дурӯғ ба ӯ нисбат надиҳанд ва дар корҳои нек нофармонии ту накунанд. бо онҳо баят кун ва барояшон аз худо бахшоиш бихоҳ ки худо бахшояндаву меҳрубон аст. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шуду пирӯз бошед.